ҳамада салом алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канали SM Шарипов ва ман ҳастам бо шумо муаллифи ин канал Муҳаммад Шарипов. Хабар дорем аз муҳоҷират. Ба фикрам ки аз муҳоҷират, чунки воқеае ки рух меда дар ин видео ба мисли ҷойҳое ба назар мерасад ки муҳоҷиро дар вақти коршон як хонаҳои муваққатӣ доранд барои зистан. Як чанд рӯзи охира дар телеграм гурӯҳи ма, дар телеграми шахсии ма ва менеҷерда ҳамин видеоро мепартоянд ки як бародари тоҷики дигара латакӯб кардааст. Дар бораи ҳамин гап мезанем, ҳамина тамошо мекунем ва видеоро порча мепартоянд дар интернет. Видеои пураш ҳамчунин мегумтон ки чӣ гуна метавонен тамошо кунен. Ва як хабар дига дар бораи барномаҳо дорум бардоро. Барномаи криминални расследванияҳо сабт кардагим, монтаж кардаистам. Хеле ҳам барномаи калонай, тақрибан 1 соат ё ин ки 1 соат давом мекунад. Интизор бошен. Барои зуд баромадани барномаҳо лайкро фаромӯш накунед ва хабар бигирен. Агар ки обуна набошен, обуна шавен. Бо иҷозати шумо як хабари кӯтоҳи муҳим ва баъдан давом метиҳем барномаро. нафарони дар Федератсияи Русия қарор доранд ва имконият ки ҳуҷҷатҳои худро тафтиш намоед барои запрет будан ё ин ки регистратсияи оригинал кардан ё ин ки трудовой договори оригинал кардан, медицинская книжка, СНИЛС, ИНН, перевод паспорт ва ё худ билети ҳавопаймо ба тамоми самҳо харидан мехоҳед аз тамоми минтақаҳои рӯи дунё ба тамоми минтақаҳои рӯи дунё. марҳамат, рақамҳо дар болои экран ҳатман занг занед. хуб, шурӯъ мекунем бардоро тамошо кардан. Якум видеош 4 минута ва чӣ гуна ки шумо медонед дӯсто, мо ин гуна видеоҳоро пурра нишон додан наметонем, рӯшхира карда мешава, лекин гӯш мекунем гапҳоша ва дар асоси гапҳошон таҳлил мекунем, гап мезанем, фикрҳои худмонро баён мекунем. ҳамчунин шумо ҳам метавонед фикротонро баён кунед. Лекин агар ки шумо ин видеоро надида бошед ва бихоҳед ки пурра бинед чӣ гуна дар куҷо метавонед дида. Дар телеграм канали ма дӯстони азиз, баъзе одамо телеграм канала дарёфт карда наметавонанд, гарчанде ки ман мегӯям ссилкаш дар якум комментарияй, яъне ки ҳоло ҳам дар якум комментарияй. Касе ки якум комментарияро дида наметавонад, ман дар бораш видео кардагим. ҳоло ҳам порчаи видеоро нишонтон метавонем ки якум комментария дар куҷоа. Яъне ки ҷое ки шумо комментария менависед, якумин болои боло комментарияи маа закрепит кардагие ки вай поён намеравад, дар болои боло меистад. Ва ҳамчунин дар рӯи экрани шумо QR коди меброяд ки агар ки шумо камераи телефонтона дар рӯи ҳамин даргирон кунед, метавонед гузашта ба телеграм канал. Яъне ки роҳош бисёре барои телеграм канал гузаштан. Ва сеюм ҷош описанияи худи ҳамин видеода аст. Хуб, шурӯъ мекунем. баъд оне ки шумо гашта видеоро мебинед дар телеграм канал, як ҷавони дига ҳафтаига, як ҷавони дига бошад дар дасташ калтак, ина задаестай дар куҷое ки калтак рост омадаестай. Ва талабаш аз ин кор чияй ва сабаби ин кор дар чияй? Агар ки савол бутиен, и бачае ки задаестай гуфтаестай ки ту, яъне ки ҷавони ҳафтаигӣ модари ӯро дашном кардагӣ будааст. Аз шумо бошед лангулиро мегӯянд ки мон ба ҳоли худаш биравад, дар ҳолате ки тамоми аъзои оиларо дашном кардагие. گوش کماره اسم شریپوف ترا اوچا тамошо кардагин ҳастен. шумо ҳам хеле коре ҳастае ки як кор одам мефармонанд, нав одам кардани мешавад, намемонанд. ҳамин гунаеро мега ба зону бузан, нав хестанӣ мешавад ки бо мекӯбаш. мада як чизиш ҷолибе ҳастае ки ин одама барои модар дашном кардан латакӯб кардаестай, лекин дар болои худшам модар дашном кардаестай. Акмайра намедонам бардоро, шумо худтон метавонед қазоват кунед дар ин бора, фикротон дар комментария банависед. албатта ки ман тарафдори он ё ҳастам ки одаме ки аъзои оила дашном мекунад, ӯ бояд ки дар ин кори худаш ҷавоб бигӯяд, чӣ гунае ки набоша, бояд ҷавоб бигӯяд. Лекин вақте ки ту одама ба ҷавоб додан латакӯб кардаистӣ ё ин ки гуфтаистиш ки бахшиш пурсад, дар ҳамин ҳолат дар болои латакӯб кардан бахшиш пурсидаестай ва дар ҳамин вақт ту гашта худат ӯро бо аз модар дашном кунӣ, ин чӣ гуна мешавад? Яъне ки шумо метавонед фикротон дар комментария бинависед. ман фикр мекунам ки каме дар ҳамин ҳолат ғайримантиқӣ мешавад. яъне ки чӣ хел дар ин ҳолат туғрӣ мегирад ки агар ки ҷавони болобудагӣ ина латакӯб кардаестай ба хотири модар дашном кардан, баъдан бо беистан бо ба худ биёянд, баъд бо и поёнбудагӣ бихеза бо ӯ шалатакӯб кунад, чун ки ӯ ҳам модар дашном кардагӣ. хел мешавад? чӣ хел мешавад? яъне ки ман чӣ гуфтани бародор, албатта ки шумо метавонед фикр ахтаихтонро дар комментария бинависед. Якум ҳолат одаме ки
модарша дашном кардагиян ҳақ дора ки аз ин одам ҷавоб бигирад дар ин кор ва ин одами дашном кардагӣ бояд ки узрхоҳӣ кунад. лекин дар болои агар ки ӯ гашта худаш бо модар дашном кунад, пас чӣ гап мешавад? яъне ки ҳамин қадар рафти кори моро агар ки шумо дидагӣ бошен, чӣ гунае ки лангулӣ баромад дашном кард, ман ҳамура ба мисли дашноми кардагии худаш кардагӣ нестам. фикр мекунем ки ман дашном карда наметавонам. лекин гап дар бораи оне аст ки баъдан ман дига ҳуқуқи талаб кардан аз ӯ надорам барои узрхоҳӣ кардан ва ҷавоб гуфтан дар гапҳои худаш, чунки мо ҳардумон дар як мавқеъ қарор мегирем. чӣ гуфтании шумо дар ин фикрҳои ман метавонед ки дар комментария баён кунед ва албатта ки ӯ дар ин кори худаш ҷавоб мегӯяд. ин гуна рафтор накардани ман ба хотири оне ҳастае ки ман ҳуқуқ дошта бошам аз ӯ ин ҷавоба бикашам бигирам. имрӯза пагай, моҳи дигай, соли дигай, то вақте ки зиндаем. лангулӣ ту фикр накун ки дурии ман ё ин ки дурии ту ин корро ҳал мекунад ё ин ки ин кор пӯшида мешавад. ман ҷавоба мегирам, чӣ гунае набоша ва кадом роҳе набоша. ва хирсандӣ нака оиди оне ки барномаҳо нашидистае, дар умум барномаҳои оддии канали ман нашидистае дар канал. яъне ки ман шурӯъ кунам барнома кардан надарам ҳасти даҷа. сиқ наша. ва агар сухан кунем дар бораи одаме ки дашном кардагия ва айни замон лату кубуш кардаистанд ва чӣ гунае ки шумо мебинед, албатта ки чунин одам дар вақти дашном кардан хеле ҳам ғайрату ҷасурияти баланд дорад, дуруст? ва дар ҳоле ки дар чунин ҳолат қарор мегирад, хеле ҳам заифае. чӣ гапе ки биганша мекунад. ин чиро нишон метавад ва чӣ гуна бояд дарс шавад барои баъзеҳо. пеш аз оне ки як сухана мегӯед, дӯстони азиз, фикр кунед ки оё агар вақт замонаш биёяд дар ҳамин суханатон ҷавоб гуфта оё метонен? ҳамун кореро кунен ки зуртон ба ӯ мерасад. ҳамун суханеро бигӯен ки агар лозим шавад ҷавоб гуфта метонен. дар ҳаёт ҳамеша сарбаланд мемонен. агар ки баръакс бошад, ҷое мешавад ки ҳарфи гетон мемонанд. ба зону назани, агар мега қатлат мекунам, бурда мепартом то дар ҷангал. ҳамин бародаре ки латукуб кардиста мад алоқа ки ба гуфти та мувофиқи тамоми ҳамин корҳое ки лангулӣ кардагия. گوش کمرای اسم شریپوف ترا اوچا ва як чӣ кор бояд кунӣ? Телеграми ман ҳамчунин личкаи ман ҳам аст дар описанияи видео. яъне ки дар пош бардор латукуб кардагия ба калтак ва мега ки ба зону бизан. ва аллакай хиста наметавона, кор намекунад. хуб, дар инҷа бардоро ин видео ба поён мерасад. пурраша метавонед айни замон шумо дар куҷо бинед. ман дар аввали видео гуфтам, дар телеграм канал, ссилкаш бо QR-коди рӯи экран ё ин ки дар якум комментария хабар бигирен. ҳамчунин ягон алоқа дар ман боша аз ин одамое ки дар инҷа иштирок кардан. дар описанияи ҳамин видео телеграми шахсии ман ҳаст. ва акнун дар ҷамъбаст чӣ гуфтанем? дар асл намедонем ки ин кор кай шидагиае, дар кадом минтақа шидагиае ва сабаби асосиш ба ғайр аз оне ки мо дар видео шунавидем чӣ буд? яъне ки мо ҳам қадар шунавидем ки ин одам дашном кардагиае. ки гуфт ак номша бангишта ёдам омада, номи дигариша фаромӯш кардам. яъне ки агар ҳамин бародар хитам бошӣ, метавонӣ алоқа кунӣ. агар ки бихоҳӣ ки барномаро пурратар кунӣ, маълумоти бештарша барасонӣ, метавонӣ алоқа кунӣ. ва як хабари муҳими дига бардоро дар бораи грин карта. чӣ гуна ки шумо медонед, ҳар сола амрико лотареяи грин карта пешниҳод мекунад барои тақрибан 50,000 одам аз тамоми ҷаҳон метавонанд ки соҳиби грин карта шаванд. бисёр кишварҳо дар иҷа ҳаста, яъне ки тамоми ҷаҳон гуфта намешавад, чунки ҳаста ҷойҳое ки қабул намешавад ва Тоҷикистон хушбахтона ҳаст дар иҷа. мо пешакӣ эълон кардаги будем ки пешакӣ шумо метавонед номнавис кунед. вақте ки номнавис кардан шурӯъ шид, мумкин ки шумо успед накунед. кай бояд ки шурӯъ мешид? дуюми ана ҳамин моҳи октябр, лекин то айни замон шурӯъ шидагӣ нест. барои чӣ хотир? барои он хотире ки дар ин кор як навоварӣ дига ворид кардан. чӣ гунае ки шумо медонед, грин карта худаш, яъне ки пур кардан, номнавис кардан дар ҳамин лотарея, ин ройгон аст. яъне ки агар ки шумо тавассути ягон ширкатҳои миёнарав кунед, мисоли шумо дар мо муроҷиат карден барои шахсе ки ин корро пур мекунад аз тани шумо, ва шумо ҳаққи хизмати ҳамуро метиҳед, лекин худи сомонаи расмӣ аз шумо пул талаб намекард. айни замон боша як навоварӣ дигар ворид кардагиянд ки $1 мегиранд ва ана ҳамин навоварӣ сабаб шидагие ки числаи дуюм бояд ки эълон мекардан, рӯзи номнавис кардана накардан. ва дар инҷа хабар дида мешавад ки мумкинае ки тақрибан 16 октябр кушода шавад. яъне ин маънои ӯро дорад ки бародаро мумкинае ки аз 16 агар кушодаш кунанд, яъне ки бояд як моҳ боша, мумкинае ки аз 16 кушодаш кунанд то охири ҳамин моҳарава тамом.
мумкин аст ки аз 16 ба 16 шавад. Ира ҳеҷ кас намедонад. аз ҳамин хотир шумо айни замон метавонед ки бо рақамҳои WhatsApp рӯи экран буда алоқа кунед ва шумо дар навбат меистед. вақте ки кушода шуд дарҳол шуморо чӣ ба қайд мегиранд ва номнавис мекунанд. агар ки саволҳои зиёдтар лозим бошад дар бораи грин карта метавонед ки дар комментария бинависед ва метавонам як барномаи пурра кунам танҳо дар ҳамин мавзӯъ. фикр ахтаихтона бардор дар комментария дастнавис кунед. агар хоҳиш дошта бошед ки барномаҳо зудтар барои лайкҳоро фаромӯш накунед ва то ин ки аз баромади барномаҳои оянда бехабар намонед бинед ки обуна шудагӣ бошед. ва ҳамчунин дӯстони азиз мо веб канал дорем. вақтое ки ман дар ҷа нестам дар уҷа видео кардаистам. барномаҳои ҳам ҷолиб ҳам заруру муҳим дар ҳаёти одам мешавад дар ин VIP канали ман. ссилкаи VIP канал ҳамчунин дар якум комментарияй ва ба подсказкаи рӯи экран чӣ гунае ки шумо мебинед дар ҳамҷа як кружок баромадагиай. агар амира пахш кунед бод кушода мешавад барои дохил шудан ба VIP канали ман. видеои навбатиро интизор бошед аз рубрикаи криминални расследованияҳо. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.